аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. Антон Павлович Чехов. Шартбандӣ. ҳикоя. идома. бонгдори пир тамоми инҳоро ба ёд овард ва фикр кард. пагоҳ соати 12 ӯ боз озодии худро ба даст меоварад. бар пояи муоҳада бояд ба ӯ 2 миллион бипардозам. агар ин пул пардохт шавад, он гоҳ ба кул барбод хоҳам шуд. қатъан хонавайрон мешавам. 15 сол пеш ӯ ғарами пулро ба панҷшох бод медод. ҳисоби сармояаш гум буд. ҳоло акнун метарсад аз худ пурсад ки чӣ бештар дорад, пули бисёр ё қарзи бисёр. қимори бозори саҳом, судҷӯйиҳои хатарноку тезу тунд ки ӯ ҳатто натавонист дар дами пирӣ аз онҳо даст кашаду таркашон кунад, кам кам бозорашро касод кардан гирифтанд. ва як бозаргони лоқайд, мутаккӣ ба тавони худ ва сарватманди пурғурур табдил ба як бонгдори дуввумдараҷа шуд ки дар як уфтухези авроқи баҳодор ба худ меларзид. гарави лаънатӣ! пирамард бо ноумедӣ сарашро дошта ғурғур мекард. чиро ин одам намурд? ӯ нав 40 сола аст. ӯ ҳама дору надори маро аз худ мекунад. зан мегирад ва аз зиндагӣ лаззат мебарад. қимори бурс мезанад ва ман ҳамчун гадой ба ӯ бо ҳасодат менигарам. ва ҳар рӯз ҳамин як суханашро ба такрор мешунавам. ба шарофати шумо ман ба ин зиндагии шод расидам. иҷозат диҳед кӯмаке расонам. на, ин дигар қобили таҳаммул нест. роҳи соддаи наҷот аз ин варшикастагию беобрӯӣ марги ӯ. соат занги 3 зад. бонгдор ба атроф гӯш дод. дар хона ҳама хобида буданд ва танҳо аз пушти тирезаҳо садои хишхиши дарахтони аз сармо яхзада шунида мешуд. бонгдор эҳтиёткорона ки мабодо бо ҳаракатҳояш сару садое барпо накунад, калиди ҳамон дареро ки 15 сол инҷониб боз накарда буданд аз говсандуқ гирифт. палтояшро пӯшид ва аз хона берун омад. боғ торику сард буд. борон меборид. боде тунди мартуб дар боғ меғурид ва дарахтонро ором намегузошт. бонгдор ҳар қадар ба чашмонаш фишор овард, аммо на замин, на пайкараҳои сафед, на ҳуҷраяки зиндонӣ, на дарахтонро дида натавонист. ба гӯшаи боғ, ҷое ки ҳуҷраи зиндонӣ буд, наздик шуд ва 2 бор нигаҳбонро садо кард. посухе наёмад. зоҳиран нигаҳбон аз ҳавои бад сарпаноҳ ҷуста, акнун дар ошпазхона ё дар гулхона ба хоб рафта буд. агар ман ҷуръати амалӣ кардани ҳадафамро дошта бошам, андешид пирамард, он гоҳ сояи занну гумон аз ҳама пеш ба рӯи нигаҳбон хоҳад уфтод. ӯ дар торикӣ пиллаҳову дарро даст карда вориди daҳлизи кулба шуд. баъд ламскунон ба роҳрави хурде расид ва гугирд зад. он ҷо ҷонзоде набуд. рахти хобе бидуни ҷогаҳ меистод. дар гӯшаи низ як бухории оҳани сиёҳӣ мекард. муҳру хат ҳам рӯи дари ҳуҷраи зиндонӣ ношикаставу побарҷо буданд. вақте шӯълаи гугирд хомӯш шуд, пирамард ки аз ғояти ҳаяҷон меларзид, аз тирезача ба дохил нигарист. дар утоқи зиндонӣ шамъе хира месӯхт. ӯ худ дар пушти миз нишаста буд. танҳо пушташ ва мӯи сару дастонаш дида мешуд. ба рӯи мизу 2 курсӣ ва болои қолии назди миз китобҳо боз ва паҳну парешон буданд. 5 дақиқа гузашт ва зиндонӣ як бор ҳам такон нахӯрд. 15 соли зиндон дарсе барояш дода буд ки бидуни ҳаракат бишинад. бонгдор тирезаро ангӯш зад ва дар посух ба ин садо аз зиндонӣ нидое дар наёмад. он гоҳ бонгдор хатту муҳрро бо эҳтиёт аз дар барканд ва калидро ба калиддона афканд. қуфли зангзада қараб-қуруб садо дод ва дар ҳам бо ғижғижи дилхарош ба наво омад. бонгдор интизор дошт ки дар ҳамин лаҳза садои пову фарёди шигифтангези он зиндонӣ шунида мешавад. аммо 3 дақиқа гузашт ва даруни хона ҳамоно ором буд. тасмим гирифт ки ворид шавад. пушти миз нафаре нишаста буд беҳаракат. ҳеҷ шабоҳат ба як инсони маъмулӣ надошт. як искелете буд ки пӯсташро ба устухонҳояш кашида буданд. бо гесувони чун занон марғула ва риши анбӯҳи жӯлида. рангу рӯяш зарду заҳир ба ранги хок мемонд.
рухсораҳояш чӯкида буданд, пушташ дарозу борик шуда буд ва дасте ки бо он сари пурмӯяшро такя зада буд чунон наҳифу пӯсту устухон буд ки диданаш касро ба ваҳшат меовард. мӯйҳои ӯ акнун нуқраандудаву мошубирин шуда буданд ва бо дидани ин чеҳраи афсурда кас бовар намекард ки вай ҳамагӣ 40 сол дорад. ӯ хуфта буд. дар рӯи миз пеши сари хамидааш баргаи коғазе мехобид ки дар он бо хатти рез чизҳое навишта шуда буд. бечораи бадбахт ба худ андешид бонкдор. хоб аст ва шояд миллионҳоеро дар хоб мебинад ва кофист ки ман ин пайкари ниммурдаро бардораму рӯи рахти хоб андозам, бо болишт саҳлу сабук буғияш кунам ва дақиқтарин озмоишгоҳ ҳам ҳеҷ як аломати марги иҷбориро наметавонад пайдо кунад. аммо бигзор нахуст бихонам ки ӯ инҷо чӣ чизе навишта. бонкдор баргаи навиштаро аз рӯи миз баргирифту хонд. пагоҳ соати 12 зуҳр ман озодии худ ва ҳаққи ҳамсӯҳбатӣ бо мардумонро ба даст хоҳам овард. аммо пеш аз тарк кардани ҳуҷра ва тамошои хуршед ман лозим медонам ки ба шумо чанд сухан гӯям. бо виҷдони пок ва дар пешгоҳи худованд ки нозири ман аст, ба шумоён эълон медорам ки ман ба озодӣ ва ба зиндагӣ ва ба тандурустӣ ва ҳар он чизе ки дар китобҳои шумо хайру баракати ҷаҳон номида мешавад нафрат дорам. ман 15 сол бо камоли диққат зиндагии ин ҷаҳониро мутолиа кардам. дуруст аст ки дар ин муддат ман на заминро дидам ва на мардумонро, аммо дар китобҳои шумо ман шароби ноб нӯшидам, сурудҳои хуш хондам, дар бешазор ба дунболи оҳувону гурозони ваҳшӣ давидам, ишқи занон варзидам, занони зебо, латифу дилрубо, ҳамчу пораи шаҳоб ки бо завқи афсунгари шоирони нобиғаи шумо сохта шуданд. шабҳо ба дидани ман меомаданд ва ба гӯшам афсонаҳои шигифтангезе замзама мекарданд ки ман масту мадҳуш мешудам. дар китобҳои шумо то фарози албурзу мунблон боло рафтам ва аз он ҷо дидам ки чӣ гуна хуршед дар субҳгоҳон тулӯ мекунад ва шомгоҳон чӣ сон бо шуои зарандуди арғувонии хиш осмону уқёнусу қуллаҳои кӯҳҳоро нурборон мекунанд. ва аз он ҷо дидам ки дар баробари ман чӣ гуна барқ медурахшаду абрҳоро мешикофт. ман бешазорони сарсабз, киштзорҳо, дарёҳо, кӯлҳо, шаҳрҳоро дидам. садои суруди париҳои обӣ ва навои наи чӯпониро шунидам. болҳои шаётини фаттонро ки назди ман ба парвоз омада буданд то бо ҳам дар бораи худованд суҳбат кунем ламс кардам. дар китобҳои шумо ман худро ба партовгоҳҳои бетаг афкандам, мӯъҷиза намудам, инсонҳоеро куштам, шаҳрҳоеро сӯхтам, адёни наверо таблиғ кардам, императориҳои бузургеро зери даст гирифтам. китобҳои шумо маро хирад омӯхт. ҳар он чӣ ки афкори хастанопазири инсонӣ дар пайи асрҳо эҷод кард, ҳамчун наволаяк дар косаи сари ман фишурда шуд. ман медонам ки аз ҳамаи шумоён хирадмандтарам ва ман аз китобҳои шумо безорам. ба ҳама неъматҳову хиради ин ҷаҳон нафрат дорам. инҳо ҳама ночиз, нопойдор, хаёливу фиреби назаранд, ҳамчун сароб. гирифтем ки шумо бо ғурур, хирадманд ва зебо ҳастед, аммо боз ҳам марг шуморо по ба по бо мушони пинҳон дар зери сурохиҳо аз рӯи замин пок мекунад. аммо насли ояндаи шумо, таърих, ҷовидонагии нобиғаҳои шумо ях мебандад ва ё якҷо бо кураи хокӣ месӯзад. шумо девонаед ва по ба бероҳа гузоштаед. дурӯғро шумо рост пиндоштед ва зиштиро зебоӣ меангоред. шумо муттаҳайир хоҳед шуд ки агар дар пайи кадом шароите дарахтони себу афлесун ғуку калтакалос бороваранд ва ё аз гулҳои садбарг бӯи аспҳои арақшор ояд, ҳамин тавр ки ман аз шумо ҳангу манг шудам ки осмонро замин пиндоштед, ман намехоҳам шуморо дарк кунам. барои он ки амалан ба шумо нафратамро баён менамоям ки чӣ марому маҳаке дар зиндагӣ доред. ман аз ин 2 миллион ки рӯзе орзуяшро мекардам даст мекашам, ҳамчун аз биҳиште ки акнун мутанаффирам аз он. барои он ки худро аз ҳаққи гирифтани он пул маҳрум созам, ман аз ин ҷо 5 соат пеш аз замони муқаррар берун меоям
ва ҳамин тариқ нақзи паймон мекунам. пас аз хондани ин навишта бонгдор коғазро ба рӯи миз гузошт. сари ин марди аҷибро бусид, гирён шуду аз ҳуҷра берун рафт. ҳаргиз дар ҳеҷ замони дигаре, ҳатто пас аз бохтҳои сангин дар бозори бурс ва ин гуна хифату хориро дар худ эҳсос накарда буд. чун ба хона баргашт, ба рӯи рахти хоб дароз кашид, аммо ҳаяҷону ашк хеле вақт нагузоштанд ки бихобад. субҳи рӯзи дигар нигаҳбонон бо ранги рӯи канда давон омаданд ва гуфтанд онҳо мардеро ки дар иморати фаръӣ зиндагӣ мекард диданд, ки чӣ гуна аз тиреза ба боғ поин омад, сӯи дарвоза рафт, сипас ба куҷое ғайб заду аз назарҳо ғоиб шуд. бонгдор ҳамон дам ҳамроҳи нигаҳбонон ба он иморати канорӣ рафт ва фирори зиндониро таъйид кард. ба манзури пешгирӣ аз ҳар гуна овоза ӯ раддияномаеро ки дар он аз дарёфти 2 миллион рубл чашмпӯшӣ шуда буд, аз рӯи миз бардошта ва чун ба хона омад, онро дар говсандуқ гузошт. сомиёни азиз, шумо қисмати охири ҳикояи Антон Павлович Чеховро бо номи Шартбандӣ шунидед. тарҷумаи Обиди Шакурзода буд. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.